Ассалому алайкум, бародарои азиз, обуначиёни канали Барстратежӣ. Умедворам ки ҳама каса созен хубен, оста пайваст шидистин. имрӯз чӣ хеле ки медонед бозӣ мегузарад бо дастаи қавӣ, чӣ хеле сарсахт Осасуна. сезони пештара сахттар буд, ин сезон камтар мушкилӣ дора. Новсиёта ки рақиби сарсахте барои Барселона дани момент айни ҳол. Барселона ки айни ҳол ҷароҳатҳои бисёр дора. барои ҳамин дилхоҳ даста ки дар Ла Лига бозӣ мекунад барои Барселона проблема шуда метавонад. Ира мо шумо айавали мавсим медонем. чӣ хеле ки пеш аз бозӣ чиза диден, заявкаи Барселонаро диден, кадом бозингарон бозӣ мекунад, кадом бозингарон бозӣ намекунад. Бисёриятон ба фикрам дар ҳайрат монде. Одамое ки дар канали Телеграм, канали Барстратежӣ обуна шудагӣ ҳам медонанд ки кадом бозингарон ҷароҳат дорад ва кадомашон не. чӣ хеле ки дина хабар баромад, ирӯзам видео баровардем дар канали Барстратежӣ. Феликс ҷароҳат бардошт ва мумкин 2-3 ҳафта ба майдон набарояд. Мумкин бозии якуми Наполиро натавонад гузаронда. як талаффути калон дар ҳамлаи Барселона. Итак дар ҳамлаи Барселона бозингар нест. штаби ай замина будроя Барселона ёрдам кунад. салому алейкум ака. ассалому алейкум, хави уже рафт. салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. созяка не бародар, хави ҳоли нарафта, хави охири мавсим мерава. хави ҳози иҷо намерава, охири мавсим да гуфтагие ки мерам. ҳози ягон ҷура ки нест, хави ва ягон ҷо намерава хави дани момент. камтар барвақттар сар кардем, чиза эфира камтар барвақт сар кардем, расшотро нагирифтем. фикр кардем ки бозӣ соати 8:30 мегузара. оказывается бозӣ соати 9 ровно мегузашта. ҳеҷ гап надора, хай чахчағмо дуру дароз мешава. бародар савол дае ки чӣ ба рокера вақт наметиҳанд. айни ҳоли савол барои хавия мумкин мутобиқати шоли хушу нагузаштаестай ва чанд бозие ки дароварданаш хича хушу нишон одестай. чӣ хеле ки дар чиз гуфтем, дар прямои эфири пешина гуфта будем, Левандовскиро бароварда наметавонад. яъне бародар як чиза намедона, гуфтаестай хай ладна, таваккалшон ба худо. хеле одаморо аҳамият наметӣ, просто заблокировать мекунӣ тамом. ҳамин одамое ки чиз дар Барселона мухлисӣ намекунӣ, чӣ ба дар канал обуна мешавӣ, ман намедонам. ҳама ҷо расво шуд. Барса договор кунад хати Наполи броя лучи. договор кунад. чӣ хеле договор мекунад ба гуфти шумо? бародар, эфир карда намешавад бозиёра дар канали ютуб канал. дарао маҳкам мекунам ва як канал жалоб мезанам. и так канал ай пушти ҳамон бозие ки абзор мекунем, абзорҳои бозиро мемонем, и так ду жалоб гирифтагиай барои ҳамин просмотри канал дар кун задагиай. ҳамин бисёр шумо хоҳиш мекунем бозиёрамон охир дунё бе дарвоза нест. мардумон жалоб мезананд, ё картинка мегири, ё ки мегири я дигар ҷо. бози подписчикҳо оста хистесиён мардум оли состав тайёр нашуде. бародар, состав ки тайёр шуде дар кунҷи экран мебурору мемонам. ҳозирашда состав тайёр нестай. ҳозир состав тайёр нашудай. бозингари нави Барселонаро дидем ки ра харид Барселона мехарад то охири мавсим, як 17 сола бозингари шведӣ Лукас Бергвал. бозиёша бовар ки ман надидам, ки дар ин бора ҳатман видео мекунем. дар айни ҳол мегам позашини ки созай дар синни 17 солагиш ӯ роини баланд нишон метаҳад. не ки дар Барселона позашникое ки ҳастае ки ӯ роини баланд нишон метаҳад. не ки чӣ мешава, ҳичи. кстати мар гӯӣ бозӣ намекунам ишав. чӣ гапе шуда ки бозӣ намекунам. ака бозӣ ансифати хуб мешавад.
оли ансифати травма гирифта, баъди травма оли ҷароҳ, оли барнагашта баъди травма. Акама чиза эфир намекунӣ дар канал. Тиҷи Комрон савол додай. Аками боли якум тайм 2 гол мешава. Да Осасуна айҳардиш агар бигирем ҳо Тиҷики Комрон 1000 омад барои донат. Агар айҳардиш бигирем ҳо 2 гол мешава дар якум тайм. Так что бародарое ки саволотро хонданам метавонем як бор дига хотиррасон мекунем ки дар рӯи экран Сбербанк дар описания донат ки саволои шуморо интизором ҳам барои дастгири канал мешава, ҳам барои прямой эфир гузарондан бо хубтар мешид. Виктор Роки мебарои уро барои намоиш хардагиам. Не барои намоиш хардагӣ нестам Виктор Рокиро. Просто Виктор Роки барои чи моҳи январ уро фарёд кардам, барои ки бояд ним соле ки дар Барселона мегузаронам, бояд мутобиқат сол шава мутобиқаташ. Баъд аз соли сезони нав уже омӯхта шудам. Мумкин сезони нав Левандовски бозӣ накунад, ҳамчун ҳамлагари асосӣ Роки бироя. Левандовскиро мумкин ҳамин тобистон фурӯштан ёки бирава. Барои ки то что ҳозир Левандовски бозӣ кардааст, уровени ки ҳозир нишон дадааст, уровени нест ки Барселона ӯ интизорад. Барои ҳамин ним сол пешакӣ тайёр кардам ки штой бо тобистон наояд ки бо ним соли дигар мутобиқаташ пешава. Барои ҳамин моҳи январ оварданша ки мутобиқат кунад, дар система туғри бигирад. Не ки гап дория ки хави меравад, дар кадом система туғри бигирад. Бо тобистон як тренери нав меояд, бо магарам дар системаи ӯ туғри бигирад. Барои ҳамин и футбол ай, дар футбол ҳар чи шуданаш мумкин. Мариам ёз даним амин гап дар бораи тренер рафтестай. Чӣ хеле ки дидем Фермин Лопеса дар первии якум командада дохил кардан, рақамаш амалиш кардан, 16 шуд рақамаш. Испас дига дар якум аввал пешаи дар ҳамчун чиз буд, номнавис дар командаи дигим буд, ҳозир дар командаи якумай. бародаро ирӯз маза гирехтагия бохистум прямой эфир гузаронда. Аги нияти прямой эфир гузаронӣ надоштум. Ёдтон кардум сағиро бачаё ча ёдтон кардум. Бозии Барса против Осасуна аз 21 сар меша. Бачаҳо хоб накунем, бозиро тамошо мекунем. Чӣ хеле ки дар бозиҳои пешина дар чиз меган, дар телеграм канал чақчақ мекунем, баъди голо фикр ақидаҳоро мегем через видео. Будроем дар телеграм канал кадоми обуна нашудагиам будрон обуна шавем, дар уҷам чақчақ мекунем, хабарҳо мебароем баъди бозӣ. Так что бо мо бошед. Прямой эфир хеле барвақт сар кардем. Бовар ки 1.5 соат пеш сар кардем. Ки шарт ва заруре ки ман 1.5 соат қад шумо дар иҷа чақчақ кунам. Ку ягон саволои донатски наомадааст ки саволои хеле мошт небоша ки 1.5 соат дар бораи ӯ савол гап занем. Нест савол. барои ҳавасманд шудани мо бародаро савол тен, барои дастгирӣ, пешравӣ, маза гирехтагӣ. хайна шумо ина марда гури бигем шумо ина дар ҳамиҷа нависем ки шумо ина миқа одаме ки ҳозир даним амин 213 та одам ая шумо киро мехостем ки чӣ шаванд? Тренери Барселона шаванд? Кадом тренер? Ҳақиқатан хеле ҷиҳати фантастикӣ гап назанем. Ҳақиқатан ки ҳамин чиз барои Барселона фоиданок аст. Хеле бо тренерҳои наёрем ки оварданаш хеле мушкил боша. Ина ба фикри шумо ки бояд? хави мерава, охири сезон мерава, хави 10 бор савол тем. Мо дар бора уже видео кардем бародаро. Шумо чӣ хеле мухлиси Барселона ки намедонем ки хави мерава намерава. Уже гуфтем 10 бор ки хави охири сезон мерава, уже тамом. Охири мавсим, ин мавсим тамом кишид, хави мерава, тренери нав меояд. Гвардиола
Enrique, Guardiola, Klopp, Luis Enrique. Ака тобистон дакадам бозингара. Хай бишориё мехостанд ки Гвардиола қати Энрике бар гарда. Не ки Гвардиола то ҳол ягон чи гуфтагӣ нестем нашуд чиз. Ака я экспресси 100,000 рубла дорам, агар гузара эфири дигари да 5,000 рубл донат мекунам. Гап нест ҷи Комрон барои дастгирӣ там ҳар як дафъ медури моро дастгирӣ мекунӣ. Боши. Галавле ки экспресса зиёд наги барои ки гузаштанаш қиндай. Нафс ёдам калонайда командара ҷамъ мекуна 12-13 команда меша коэффициента мебардора шутоби ягон су бисёр кор кунам, не ки на ҳамаи командаҳо мегузаранд. Барои ҳамиам десета чени мефаҳмидагид биги тамом. Ой. Ака дар канали Барс аз ҷи худат видео постоянни. Охи постоянни ма успед намекунам дар канали ва ами сами главни бозиё айку дар бораи бозиё ма худам видео мекунам ку. Дар бораи бозиё баъди бозиё пешаи бозиё ин эфир мегузаронам. Ҳатто шуд трансфери хабари ҳаста шогирд видео мекунам барои шумо пешкаш мекунам. Бо ҳаста видеое ки ма полностью фикри ақидаи худам дар оҷо гап мезанам. Барои бародаро гуфти гапо дастгирӣ кунем, дастгирӣ. Боз канал ду жалоб дора, барои ҳамин просмотрро дар кун задагиай. А так-то нормальный буд просмотр. Ду жалобай пишти ҳамин обзорҳои бозиҳои шумо гирифтем ки гуфтем ки голҳоро монед дар вақте ки дар бораи бозӣ гап мезанем голҳоро мондем. Ду жалоб ҳам хали дам ба дам пушт ба пушт омаданд. Як жалоби дигарша канала полностью удалит мекунам бо барсатчӣ магарам бо айсар букушоем. Якча уже удалит кардам. Ине диимшай. саволи маро бухон агар ба худат бошад дар состави Барселона кира мемонӣ, кира дидан мехоҳӣ? Ай ҳамаи командо дар состави Барселона. Охи бисёр Барселона дани момент ман мехоҳам ки ползаштаи Барселона пурқувват шава. Масалан опорник дар кораи опорники беҳтарин ки бозиро идора кунад. Бози мо бозингарое ки дорем опорник Де Йонг опорник будан метавонад. Де Йонг ползашиникай. Барои ҳамин ман гуфта наметавонам ки дани момент кадом опорник беҳтарине дар ҷаҳон. Ака 5 команда тиҷи Комрон. Хай иншоалло яке мегзаро охи 5 команда. Ту мара бу кадом командаҳои чи хеле экспресс гирифтӣ ма тра мегум ба. Мегзара ё намегзара. Нашод ҳамун состав ки кира мехостум бинам бародаро. Опорники беҳтарин дар корай. Правый защитники хуб дар корай. Левий защитник ҳам дар корай. Барои ки Кансело рақобатпазир бояд боша, як бозингари дигар боша правый защитник. Мо надорем. Состави Барселона рага пурра бугӯ алиш кунем, як галап бозингаро дар корай полностью. Вингери нормал, ду вингери нормал. Хайна як вингери магарам нормал. Ямал ҳаста вингери соза. Хайна Рафина ҳам ҳаста. Не ки бод Леви нападаеши мо вингери нормали надорем ки ба дараҷаи Барселона бозӣ кунад. Ферран Торес вингери нормали шида наметавонад. Ке буда ипара? Феликс ҳам вингер нест, асосан ӯ атакуиши ползашинник ё ки альтернатив форвард, айтаги форвард бозӣ мекунад. Барои ҳамин бисёр чизое ҳастад ки бояд иваз кунем. Ползашта хайна Гави дорем, Френки Де Йонг дорем, Педри дорем. Хайна бо як ду мавсими дигар Гундаган ҳамчун замина медура бозӣ мекунад. Заштан вроди созае, заштан вроди созае. Фақат ҳам Леви зашта дар кора барои Балде ҳам кас боша. Як правый защитник дам, як каси боша ки Кансело травма бигира, ӯро иваз карда бутунам. Баъд нападаеши ба дараҷаи олӣ дар кора ба монанди Эрлинг Холланд ҳам хеле нападаишиҳо бояд боша ки штаи моментора гол зананд, бидаванд. Ба монанди Суарес, ба монанди Левандовски пешина. Ин хеле нападаиши дар кора ки ёш боша. Мо намедонем Виктор Роки ҳоли чӣ хел бозӣ мекунад. Барои ки мо Виктор Рокиро пурра дар бозӣ дагӣ нестем. Хатиби 70 дақиқа надидем ки Виктор Роки худаш чӣ хел бозӣ мекунад. На дар кубок дидем ки кубок буд қати як сеюм дивизион бозӣ доштем, на дар дигар бозиҳо. Дар 80 минут медуронаша ки дар 20 минут бозингар хинака 10 минутша ки гарм мешавад, дигар намешавад. Вақте ки ӯро медуроранд, вақте ки Виктор Рокиро медуроранд,
ну бозӣ кушода нест. атак бояд Викторо ки дар бозии кушода хича нишон барои ки скорост дора хича нишон дам метавонад. вақте ки ӯро медуронад ё Барселона боидадест ё ки ҳамун заштҳои рақиб ҳамашон дар дуруни ҷарима. гӯя ки Викторо ки қадш пастае вай на калаз дам метавонад на ягон кори дига карда метавонад. Викторо ки дар дақиқаҳои аввал бидуронад вақти контратака вақти ягон бозида ана бояд хича ба нишон метавад Викторо ки атакта дар охири дақиқаҳо медуронаша айкиҷо нишон метиҳам хайне. барои ҳами Карло Анчелоти дар бораи Хави гап зад фаҳмидин. типа савол шудан ки тренери Реал будан мушкилае чӣ хеле ки Хави мега ки тренери Барселона будан мушкилае. дар ин бора даже ай Гвардиоларам дар Манчестер Сити пурсидан ки тренери Барселона будан мушкилае. Гвардиола гуфт ки бале тренери Барселона будан мушкилае ганда давлини меҷихата ай тарафи пресса ай тарафи ана мухлисон короче ҳамаҷониба чӣ хеле ки дар Барселона особенно дар Барселона давление тренер будан мушкиле дар ягон ҷо нест. лекин розӣ шудан мумкина барое ки вақте ки Гвардиола омада буд Барселона мӯи сар дошт дар ду мавсим уже мӯи сараш рехт. вақте ки Луис Энрике омад сараш сиёҳ буд сараш сафед чид. вақте ки Эрнесто Валверде омад онам сараш сиёҳ буд сараш сафед чид. Хави амонда уже нигоҳ кунед пир шидай линҷаш ов шидай бечора дилзаранг мешавад. реально охир Барселона ну талаб мекунад талаб мекунад барои ҳами тренер будан бисёр мушкил аст. тренер бо ҳозир як замонае ҳаст дар Барселона ки тренер дилхоҳ бозингари худро хича гирифта наметавонад барое ки аз ҷиҳати молиявӣ Барселона он қадар осоз нест. барои ҳамин мушкилае мушкил чӣ хеле ки ҳамин тобистон агар бигирем Барселона 2 миллион расход кард дар трансфер 3 миллион расход кард. як клуби беҳтарини ҷаҳон 2 миллион 3 миллион расход кард. барои ҳамин дар ин момент дар ин хеле вазъияте ки Барселона ҳаста тренер будан мушкилае. ҳамди хайрат ки ҳами академия Барселона камтар созай ба академия созай бозингаро буромадестия як ҷо ним ҷои Барселонаро пур мекунанд. атак дар академия соз намеши чикор мекардем? масалан ин Ламин Ямал намеши чикор мекардем? ин Рафиня травма дорад ки боз мекарда опара бо Ферран Торрес айпара Феликс ина Феликс травма гирифт бо айпара ки боз мекунад бо магарам ягон касе ай Барселона бе мегири медуроди. барои ҳамин бояд барои ҳамаи мусобиқаҳо конкуренсия шудан дар ҳамаи мусобиқаҳо хатъяби як-ду ҷоиза гирифтан бояд состав чӣ боша упаковка пурра боша пурра чтобы як кас травма гирифт хатъяби бозингари на дар сатҳи ӯ амайл набоша не ки як сатҳа пасттарам ки боша бояд бидро ӯро иваз кунад ба дараҷаи олӣ бозӣ кунад. барои ҳамин бардоро будроен савол тен описание да будроен донат савол тен дастгирӣ кунед. фақат тиҷи комрон будай дастгирӣ мекарда наистай бародар ки Барселона якум тайм 1.75 боло Герта якним больше, Ман-Сити якним больше первый тайм, Атлетико якним больше, тотали худаш, Тоттенхэм 4 больше, Брага. Вах, Тоттенхэм 4, Брага 2 больше. Тоттенхэма 4 гирифти. Хай, Комронҷон, худо дигава қувватат бута. Ман-Сити якним больше первый тайм гирифти. Ман-Сити қати ки бозӣ дошт? Қати Ман-Сити қати Бёрние. Мумкин бизанам, мумкин. Тоттенхэм 4 боло обши гирифти тотал больше, як ман нафаҳмидам тра.
Брентфорд командаи сахта 4 гол зада наметавонад Тоттенхем Брентфорда. Мумкин дар Брентфорд Тоттенхем бой бута. Барое ки Сонхомин дар ин момент дар чӣ боз кардисте? Кубоки Азия. Агар обши бигирӣ мумкин бигзара. А так-то не. Эрон гол задаи Сирияра. Меҳди Тереми пеналти задай. Асан бозингари зур айни замон дар Барселона ки дар савол дар эфири пешина он гап зада будем ки Барселона айни замон бозингари зур надора. Дани момент бигирем, агар дани момент дар 4-5 бозии охир Ламин Ямалай. Дига ҳеҷ кара гуфта наметавонам. Дани момент Ламин Ямал, даже Араухорам гуфта наметавонам, барои ки Араухо последнее время чё-то уровни пештараш нест. Тер Штеген оли баъди 2 моҳ бармегарда. Тер Штеген оли дам гирифтеся, дам мегирад дарш. Ҳамин состава бурорам ки добраи состав чахша. Ана, состав буромад бародаро. Боз ман состава бигирам дар чӣ ҷо бутам. Витор Роки бонестай ко. Ҳай чо кинем Левандовски гуфта гашт. Бонестай Витор Роки. Ина бародаро, ина состав. Состав дидена ки бародаро. Ҳай дар забони мо Пеня, барои ки Тер Штеген травма дора. Араухо кати Пауку бирс. Ай. Крисенсен надровардан. Барсира дровардан. Кансел леви защитник. Чем ҳамин правый защитник марда горе, чем ҳамин правый защитник мада махкула ки Кансел дар леви защитник боз мекуна. Ҳамин леви защитника зур боз мекуна, хича хушу нишон да метавонад. Дар ҳамин Манчестер Сити ҳам вақте ки леви защитник набуд, ҳамира монда будан, хича зур нишон медод. Реально. Ҷаҳонгир барои саломатӣ дакай Муҳаммад гап нест. 1000 раҳмат бародар барои дастгирии донат. Бовар ки маза нест реально. Гап мезанем дар бораи состав дальше. Де Йонг апор мемондиан ки мо худ мо медонем ки апорника Де Йонг чӣ хел боз мекуна. Педри, Гюндаган, Левандовски, Ферран, Ямал. Хай состав так себе. Состави нормальный во. Ҳамин просто Левандовски агар я бор мебровардан, Рокера медровардан, ку чӣ хел мешид ки химияи Ферран, Торрес, Витор Роки қати Ямал чӣ хел мешид? Медидем, мефаҳмидем. ҳозир нигоҳ ки Барселона фақат дар заминаш як нападаиш дорад, тамом. Як Рокияи тамом. Ин агар бига замина бикунем, нест, замина нест. Бовар мекунем, замина нест. Замина вообще нест. Замена нест. Ака Тиҷи Комрон, ака стихам любойши чи? Ситиам любойши тотал Тоттенхем общий, общий стихам Ситиам общий, тотал Тоттенхем общий, тоталай, короче ғайри Атлетико ҳамаш общий. Иншаллоҳ мегзарам. İnşallah.
дар бораи состав гап зада истодем, бо дашти давом метем дар бораи состав Барселона. Чӣ хеле ки гуфтем, як ҳамлагар дорем, Феликс травма гирифт, бозӣ карда наметавонад. Агар ҳозир ҳамин замина бикунад, Айсен ҳоз дар пешай. Ин бародаро холназар чиста барои саломатии Акай Муҳаммад. Ҳазор раҳмат бародар, зиндаву обод бошем, дар ки ҷоя набошем, тансияту хонаобод бошем. Сафи ҳам хеле бародароро зиёд кунам. Айдонаткина намемонанд ки состава хушрӯ фаҳмонем. Ана ҳозир ин агар Левандовскиро буроранд, Рокера бидуроранд, охири агар бозида бинем. Хайна Рокера медуроранд. Баъд ки ин Ламин Ямал бефара мешавад, кира медуроранд? Кира дуроварда метавонанд? Ҳеҷ кара. Фермин дар оҷа бозӣ карда наметавонад. Ромеро бидуроранд. Кала худаш ползашине касадо. На самом деле Барселона ганда замина нест бародаро, замина нест. Мо намедонем чо кунем. Ман интизор бародаро. Барселона гуфтаистанд ки я бояд як трансфери дигар бикунанд ҳамин зимистонда. Кира мехаранд, лекин маълум нест, ай кадом мавқеъ мехаранд, маълум нест. Дар ин момент реально дар Барселона медонед ки намераса бародаро, гави намераса. Единственный бозингаре ки дар полдашта буд ки айдими туп медавид, меҷаҳид, даже сар пар кала палаша нигоҳ накарда мепарид. Ин хеле бозингар намераса дар Барселона. Дидтам хеле бозингар дар ҳайати Барселона бозӣ кунад, Барселона ништяк мешавад. Фикри ман ҳамин айда. Гави реально бозингари зурай. Ҳамчун адбор. Нигоҳ накарда ба оно ки кам гол мезанад, кор намекунанд, кори гави дигар. Кору борш ба хича гуфти гапо. Рафина кай ба бозӣ бармегарда. Маълум нест як кай бармегарда Рафина. Ба фикр меволид як ду ҳафтаи дигар Рафина дам мегира. Обуна ТВ ҳазор раҳмат, салому алайкум. Соз раҳмат, ҳама тенҷи амони, худо ва шукр. ҳама тенҷи амони бародаро. Состави Осасуна буромада. Осасуна мисли пешина, мисли сезони пешина сахт нест. Лекин метавонад барои Барселона ки дар ин момент айҷати бозингаро азоб кашидааст, азият кашидааст, бефара кунад Барселонаро. Ба хусусон ки ҳайати асосиш бефара шид, дар замини Барселона бозингаре нест ки вайро иваз кунад. Единственный бозингари топ, агар ҳамон топ ҳам гуфта намешавад, нест, замина нест бародаро. Ползашта Фермине, Ромео, Касадо, Унай. И сетаи дигар агар бигирем, ҳарсиш ай Барселона бе, я Ромео ки Ромео покажала. Нападающий Роки, защитник да Крисинсене, я центральный защитник Крисинсене, тамом Форт правый защитник, я левый защитник. Тамом дутаи дигар вратар. Ҳеҷ ка нест дар замина бурои бозӣ кунад. Хай баъд мо бисёр дар бораи хави бисёр чизо гуфтем ки хави ихе, хави ухе, хави ихе. Лекин на самом деле любой тренера биёр ба ин состав зор шо барата, ҳаята нигоҳ кун хи. Ҳама травма дора зор шо бара. Ба ки бозӣ кунад? Бояд бозингарои сатҳи олӣ дар замина бошад ки як бозингаро дар ҳайати асосис бозиш пеш нарафт, магарам уро бидурорам, уро бозиш бичаспад. Ҳамон бозингар дар замина набошад, кира бидурора? Кира бидурора? Ин ҳозир Ферран Торреса қатъи Левандовски бозиш намегзара. Маҷбурай хави ки то охири бозии дақиқаҳо ёро биқапа, барои ки дар замина бозингар нест, ай беғарзи Роки. Хайна як чақати Роки ҳалиш мекунад, дигариша чӣ? Фикр мекунам ки агар Барселона бира шод қатъи ҳисоб қатъи бибира, мумкин заминҳои хиша ду нападаиш мумкин бестав ба ползашникоро замина кунад, штоби 4 та ползашник шавад. Мумкин ҳамин хел шавад. Барои ҳамин нигоҳ мекунем бозира. Фақат ки дар якум тайм гол сарнатиян шид. Уже бародаро ҷамъ шидестиян, омадестиян. Ин дафъа чиз мо бисёр мегзара. Эфир мо ганда бисёр мегзара. Маза грех. Шав футболи Арсенал қатъи Ноттингем Форест тамошо доштам. Трезаҳуи маза грех тезор шовара. Ал-Наср қатъи Интер Майами бозӣ мекунад, неки гап дая ки Роналду бозӣ намекунад. Официально уже Ал-Наср гуфт ки Роналду травма дора, бозӣ намекунад. Чиста ин бозиро барои ҳамун Роналду Месси последний рақс гуфта тамошо мекарданд. Ҳозир ки тамошо мекунад дига вайро? Ҳеҷ ка тамошо намекунад. Мумкин Месси Ромалду рорам бозӣ накунад. Под кайфу да.
бозишон пагае, кстати. Бозӣ меора тамошо кардам дар кор. Бозиша қатъи Ал-Ҳилал тамошо кардам. Ну Интер Майами, ну бовар кунед состави нестае ки бигӣ ки зуд боз мекунад. Намедонам ин сезон чӣ хел боз мекунад. Магарам агар ина Месси травма бигира, ӯ Интер Майами чӣ мешавад худо медонад, реально да. барои ҳамин Интер Майамиро ҳолиам бикухем, бояд киссаша холӣ кунад, ягон трансферҳои соз кунад. Шаҳр нест я пирпироро бихаримонӣ да. Хайр ранги арабо бой нестам оё. ин бародар саволи хуб додае ки дар бораи Эниго Мартинес гап зан ки як ҳаёт травма дорад. пешаи чиз гузаштан травма намегирифт па, чи дар Атлетик Билбао, чи дар Реал Сосиедад бозӣ мекард. Як амр дар ҳайати асосӣ буд, як амр дар лӯбои бозӣ иштирок мекард. Ҳамин Барселона синни сол бародар, синни сол ки бирава ҳамин хеле бародаро ки Барселона ки бозингароне ки синни сол хурда гирифтагин барои ҳамин травма мегиранд. Травма. Эниго Мартинес вроде би хеле бозингар набуд, ин гуфти худат. Ай вақте ки омаде Барселона як ду бозӣ гузаронд, як гузаронд ки фақат травма дорад. хай ҳамун травма гирифта ки ин хеле ба монанди Пау Кубарси хеле бозингаро биромада ай чи Барса бе нормальне. ин бародар Исматулло Нуруллоевич савол дорад ки бозӣ соати чанд сар мешавад? Ба вақти Москва соати 21:00, ба вақти Тоҷикистон соати 23:00 мешавад. ин бародар наистае ки чиста барои саломатӣ. Ҳазор раҳмат. ака пага Роналдо бозӣ мекунад? Не, бозӣ намекунад. Ҳозир мо дар бораи чӣ гап застем? Роналдо бозӣ намекунад. Официални сайти Ал-Наср уже гуфт ки Роналдо аз сабаби ҷароҳат доштанаш, травма доштанаш бозӣ карда наметавонад дар бозии пагаина. Нест. Состав ба шумо писанда бародара состав? дига ки ман медонам айби ҷароҳат неста, айби хавия. Бозингаро травма бигиранд, айби хави чия? шаҳрнома қатъи Пума чӣ хел шид? ҳоли гапу чап рафтасе, уҷа судбозӣ рафтасе ки мо як сол дига қатъи Найк шаҳрнома дорем, бояд ӯ шаҳрномаро қатъ кунанд. Фаҳмидӣ? барои агар шаҳрномаро қатъ кунанд чанд миллион евро Найк месӯзад. барои ҳамин кору бораш бисёр ай. Пума шаҳрномаи беҳтарин пешниҳод кардисте. реально шаҳрномаи беҳтарин, шаҳрномае ки барои Барселона айни ҳол лозим ай. хай бибинем ки оянда чӣ мешавад. Найка по фикрам ки дад мекунанд, мешавад қатъи Пума. ҳамин Левандовски травма нагирифт ки ҷони Рокиам будама. ҷонаш дамиде, хайне ҷонаш медамида. Травма намегирад чӯта? Не, вақте ки травма гирифт, Роки набуд охи. вақте ки Левандовски травма дошт, Роки набуд. трансферо ирӯз рӯзи охирони трансфера, яъне ҳамун трансфер шидааст ки не ки Барселона ягон трансфер накард. шавшави трансферия иша. саҳар мехезем фақат трансфер мехонем бародаро. саҳар мехезем фақат трансфер мехонем. мазар яйла грехтай. Майда чӣ гуфтем?
дар бораи Манчестер Юнайтед гап зан камтар мегӯяд. Дар бораи Манчестер чӣ гап зан? Мо дар канали Барса чӣ қарор дорем бародар? Ака шаби мо рӯзи Испаниё. Реал ба пеш мегӯяд, Реал ба пеш. Дар канали Барса медурам мегӯян ки Реал ба пеш. Ҳамин гапи гуфтакино худтон изо намекашед? Реал ба пеш. Реал ҳами ҳастанд мухлисои Барселона ки аккаунтои Реал будроян, ну типа гап занам хеле ранги мухлисои Реал. Ина ман чиста ҳамчун мухлиси Барселона ягон бор ҳамин корро накардам, мардак гӯре. Ягон бор дар ягон ҷо ҳамон гапи бадам нанаистам. Ягон бор дар ҳаётам. Ҳаста ҳамин озиним одаме ҳаста дар ҳамин чиз ҳамин корро кардагианд ки будроян пабликои Реал чиста борои ҳамин будрояно гап зананд, типа Барселона ба пеш, Барселона ин хел туда-суда. Ман просто ҳайрон мешавам ҳамин хеле одамо дада. Маълуме ки охир ақл намерасад хеле одамо. Охир як нафар мухлиси Барселона, як нафар мухлиси Юнайтед, як нафар мухлиси Челси, Реал, да? Ҳар кас интихоби хича дорад. Ҳар кас интихоби хича. Шарт нест як кас дигар ай пишти як команда барои ки ту Реала дастгирӣ мекунӣ, ё ки ту Сити ё ки ПСЖ дастгирӣ мекунӣ, барои ки ту мо Барселонаро дастгирӣ мекунем, ту дар назари ӯ баъди типа бишинӣ мазоқ кунӣ. Любой команда пастии баландӣ дорад. Любой команда, любой зур бой метиҳад. Рано или поздно любой зур мешиканад. Ибдагия, любой спортсменам бой метиҳад. Барои ҳамин ирӯз ҳамин хеле Барселона пага мебинӣ ки накалани истодагии ҳама. Ҳамди. Барои накунем бародар, мо тоҷике, мо мусулмонем, барои як командое ки мо дастгирӣ мекунем, барои бозишонро дастгирӣ мекунем. Ҳана ёки ина мегӯянд ки Барселона ЛГБТ-ро дастгирӣ мекунад. Охир мо дар ЛГБТ Барселона чӣ дахолат дорем? Мо бозии Барселонаро тамошо мекунем. Фаҳмидистед? Мо бозии Барселонаро тамошо мекунем. Ин бигиред тамоми ҷаҳон, тамоми футбол, УЕФА саркарӣ то ФИФА ҳама ЛГБТ-ро дастгирӣ мекунад. Ин бигирем агар талмон бояд футбол тамошо накунем. Мо дар ЛГБТ вай кору бор надорем. Мо дар оҷа дар ЛГБТ вай ягон фоиз пулам расход намекунем. Мо просто мешинем бозии Барселонаро тамошо мекунем. Ҳамон бозигаронам шартнома доранд, маҷбуранд ки ин корро бикунанд. охир фаҳмидистед? Инеш хандида мегӯяд ки мо дар бораи чӣ гап зоистем? Мо А мегем ё Б мегӯянд. Реал Мадрид ба пеш мегӯяд ту даста. Биё дар бораи сборни Тоҷикистон гап занем. Зор Шоҳбараки қатъи Урдун чӣ хеле? Охир бародар, ман дар бораи сборни Тоҷикистон гап задам. охир ку ҳамин рӯз дар канали Муҳаммад Гайров видео биромад. Полностью обзори ҳамон бозиро кардем. Полностью. Яъне бародар дар Инстаграм просто донат рӯй карда. Бекмурод Ашуралӣ. Гап нест. Зинда бошӣ бародар. Барои дастгиритон. Не, гап да он нест ки Барса дуюм дивизион меравад, Барса сеюм дивизион меравад ёки ягон ҷои дигар. Да, ин да ҳама мухлисо, ҳама тамоми мухлисои Реал ҳама дахл дорад, фаҳмидед? Ну типа мо тоҷикем, барои як чиз шида наход пабликои дигар касо будроем дашном кунем ай пишти ди команда ки шумо да фоида намеёрад ҳамин ди команда. Мо барои кайфият мо тамошо мекунем Барселонаро. Ман лично барои кайфият Барселона тамошо мекунам. Не ки ман ягон бор дар ҳаёт дар ин синни 29 солагиштам вот худо знает ягон паблики Реал надорум одам ки банависам ки Реал ихе, Реал ухе, Реал бойдод ёки ихе. Одами беақл ин корро намекунад. охир инам чиста ҳамон гудакҳои беақл мекунанд. фаҳмидистед? Чи ай тарафи дигар мухлисо бошад, чи дуро ин корро кардан дар кор нестед. охир командаи ту бирид, командаи ту иш сезон зурай, молодец, хай команда сахтай, иш сезон молодец, значит ну то нестен. Сезони дигар мебинӣ ки як зури дар болои зур бо зур пайдо мешавад. барои ҳамин илтимос бародаро, ман подписчикое ки барсаҷӣ ҳастанд, ин корро накунед. Илтимос дар ҳаётон ин корро накунед. мега ки чиликом ай наистана дар кард. барои ҳамин донат ҳастай бародар, аписана медрои доната мекунед. савола дин када меброи ҳаминҷа дар рӯи экран ма мебинем саволтира. ихе 24 ка савол метама як ҷое мебинем. охир ака агар теҷике полуфинал брои ҷоми ҷаҳон да меброя, бухон як бор ай наистана. Не намеброя.
на мебуроя ва ҷоми ҷаҳон стиковоиш дигай буромадани ҷоми ҷаҳон дигай фаҳмидеси батра клубни уефа несте ки ана лигаи европара гирифти якунҷошди лигаи чемпион мебурои ира дига чӣ мегӯянд ира тимҳои мунтахаби такҷоиде ки чиз чемпиони европа шидай ёки чемпиони амрико шидай чиз аргентина копа америкаро бигирау чӣ буроя ҷоми ҷаҳон буроя ёки чемпиони европаро англия бигира ёки италия бигира ҷоми ҷаҳон буроя не ҷоми ҷаҳон стиковоиш группавоиш дигай барои буромадан вообще дигай и ба ӯ дахл надорад ягон чи дахл надорад а то что лига чемпион лига европа ё ҳамашон дар чизи уефа барои ҳамин иш ба иш буромадан мегирад а ҷоми ҷаҳон африка дигай ҷоми ҷаҳон фифай конебол копа америкай уефа европай ё ҳамашон отдельниянд барои ҳамин ба ҷоми ҷаҳон ягон дахолатмандӣ надорад единствен чӣ дахолат мекунад дар рейтинги сборниё пеш рафтан мегирад тамом ҳамиқа чиз акаман бахто мухлисум ки последнее время видео кам шид видео кам нашида ку видео дам ба дам буромадааста просто як хабара 10 бор гуфтан дар кор неста як бор фикри акидаро мегем тамом 10 бор чиба бигем барои бозии барселонара состави ҳозир мондагӣ мана маъқулай асобида гуфтам ки кансел омада маъқулай ки дар леви зашта бозӣ кардиста иншоаллоh хиче нишон метавад мумкин ассист кунад ё гол бизанад барое ки дар леви зашта реально чанд боре ки дар леви зашта дар барселона се бор бозӣ кард се боре ки бозӣ кард хича беҳтарин нишон дод чемай прави дар прави хича чи хеле гум мекунад барое ки леви да ҳам правшай вақте ки ай друм мезанад друм медура яку прави яку я удар зада метавонад ягон кор кардан метавонад дриблинг дора саграча барои мебинем не ки оз баъди травма баргаштагӣ мо намедонем ки дар кадом ҳолат қарор дорад умедворем ки тугрӣ мешавад мега ки а бача ты братишка будай мо тра ака гуфта гаштем 29 сола братишка будай хай одамое ҳастанд ки магарам 40 сола мара тамошо мекунанд хай барои 40 солаҳо мо братишкаем мо 20 сола не мо 29 солаем таваллуди 94 таваллуди 94 зан дорам гудак дорам зинда боши раҳмат ҷавоб доди саволда бародаро барои савол додан охина будурен саволотон дар рӯи экран донат данг мебуроя ҳам барои мо дастгирӣ меша ҳам барои шумо шликотон дига дард намекунад ина дар рӯи экран сбербанк будурен дар сбербанк саволотонам бинависед ман ҳамҷа нигоҳ мекунам бародар бо савол нависед ду бародари дигар савол нанавистиам просто перевод кардиам тамом бародаро вақте перевод мекунед илтимос савол дошта бошед саволотонам бинависед муборакшоҳ хуршедву озма бугум кие номаш донати зур кардай ҳазор раҳмат бародар барои дастгиритон бародар просто муборакшоҳ хуршедович саволотонро бинависед агар савол дошта бошед ҳамҷа одамое ки намефаҳмад доната ин аз сбербанк одамое ки доната мефаҳмад ягар чизе дидаген доната бидоне саволотонро хушрӯ менависед дар рӯи экран дин гуфта мебурояд да донат описаниеда ҳаст ссилка ман оила дорам ду гудак дорам бародар пир шидем ҳазор раҳмат барои дастгирӣ бегмурод ашуралӣ зинда бошем бародаро худо ака маълумотҳоро ай киҷо дастрас мекунем пешниҳод мекунем маълумотҳои чӣ масалан маълумотҳои трансферӣ дар ҳамаи ҷо ҳастем мо просто ҳамои трансфере ки буромад sports.ru ёки фабрисио романо буровар ёки дигар сомонаҳое ки ҳастанд марка ёки мундо депортиво бисёр аэс бисёр сомонаҳое ки ҳастанд мо просто ҳам хабарро мехонем дар бораи хабар фикри ақидамона мегӯем ки барои барселона беҳтар ёки хуб чиз безебтар просто ҳамин хел хабарот дар ҳамаи ҷо ҳаста бародар ҳама ҳастанд журналистое ки хабар мебуроранд масалан жерар ромеро барои барселона хабар мебурорад ки бисёр хабарош дуруст мебуроянд
бародар, зинда бошӣ. Зинда бошӣ. Ҳам Тоҷикистон на пuli интернета биёшид. Просто бародаро донем ки агар шумо бисёр эфирҳои дига касон дуромадагием медонем охи як чира донат мегӯянд барои дастгирӣ кардани ҳамин аккаунт. барое ки прямой эфирҳо бисёр шаванд. Фаҳмидисте? Мо вақт ҷудо мекунем. Туда-суда реально маза неста. барое ки дар видео гуфта будам чӣ кардам. Ина Муборакшо Хуршедович бо 200 рубли дигар рӯй кард. Обод бошӣ бародар, зинда бошӣ. барои дастгириёт гап нест. Муборакшо Хуршедович. Нашавох ма номи ӯро чӣ кунам. Агар метонист дар донат рӯй карда дар инҷа ден акулача мебуромад, алам хеле рақс мекард. Акулача мегуфт ки Муборакшо гап нест барои донати кардагид. Тоҷикистон чӣ кунад ки ҷоми ҷаҳонда бозӣ кунад. барои ҷоми ҷаҳон уже рафтеста бозӣ. вай стикаҳои ай Азия бозӣ мерава. ҳар як кас ай ҷои худаш бозиёшон мерава. фаҳмидӣ? ай Европа да Европа мегузара, ай Азия да Азия, ай Америка да Америка мегузара. фаҳмидисти? группавое мекунам барои буромадан ҷоми ҷаҳон. ҳар як кас ай группаш ки буромад бо қади дигар группаҳо сарсахт дами Азия мешавад. фаҳмидӣ? Тоҷикистон шанс надора барое ки дар оҷа наҳангҳои калон аста бародаро. наҳангҳои калон ба монанди Ирон, Япония, Южная Корея, Австралия и калонҳое ҳастанд ки Тоҷикистонро шанс наметиҳанд ки бироянд. ҳар як минтақа ай чиз ба фикрам ай чиз ҳар як чиз чемпионат ай ҳар як Азияву Европавиё ба фикрам 4-5 мебироянд. 4-5 сборнии. Акама савол надорум, просто тамошо мекунам та кайф мекунам. Обод бошем бародар. Бо пага дар бораи Барса видео мебироя. Дар бораи бозӣ. Умедворам ки ҳамин интизорам ки кай Барселона мебира ягон видеое ки хушҳолкунанда бирорум. Кай мебирорум Барселона боид даги кайфи видео кунем наметавонам ки маҷбурам ки видео бирорум барое ки баъди бозӣ ҳама вақт дар бораи проблемаҳои дар бораи бозӣ чӣ хел гузаштаги гап занам дар кора. Паҳливон бояд гап занем. гап назда намешавад. як бародар нависте ки акал як вақти там видео кади ки Барселона боид даги. ман гаштам гуфтам охи тара мефурад дар вақти Барселона бубра видеора тамошо кунед кайф тин дар вақти Барселона бой мета. Та намехоҳӣ ки проблемаҳои Барселонаро фаҳми ай кадом ҷиҳат бой дод, ки чӣ хел бозӣ кард. дар вақти бриданаш ти қатиши вақте ки мағлуб мешад ти қатиш нестӣ. Намефурад гӯш кунӣ. как то мо ҳамчун мухлиси Барселона моро мефурида ки дар бораи Барселона бой дида видео кунем, бирорем монтаж кунем, шамошав чӣ кунем. аваё ҳаёро намефурида ки просто тамошо кунам видеора и просто лайк монам. тамом. канал ҷавобдора барои ҳамин бародаро. ина кадоми донат рӯй кард. обод боша. далери ворух 150 рубл. Салом алейкум бародар. барои бачам салом фиристед. ӯ канали шуморо тамошо дорад. Избило ӯ мухлиси Барселона. Избило додар соқ саломат бошӣ. Зинда бошӣ. ҳама вақт чӣ хеле ки мухлиси Барселона ҳастӣ, мухлиси Барселона бимонӣ. калон шидӣ, чӣ дили нияти дорӣ дар дил, ҷомаи амал пӯша. Избило. номи аҷоиб бон бародар. Избило. чӣ маъне дошта боша ин ном? Избило. Избило чӣ маъне дошта боша? оз ма ин нома маъниша мефаҳмем. барои донати кадагид магарам номша маъниша фаҳмем охи. Избило чӣ маъне дошта боша? номи мусулмониам маълума ине ки ситораи Аллоҳ мешида. Избило. ситораи Аллоҳ номи беҳтарин. хайне номи беҳтарин. ситораи Аллоҳ Избило. якум бор фаҳмидистам ино мардак борида. ситораи Аллоҳ буда. маъниш. нома якҷо кофти ёфтӣ. иxe талаффуз карданаш камтар қинда ине ки чизаш маъниш хуб буда. не бародар Исмоилҷон Одилҷонов рӯй кардаи 100 рубл. бо як кас дигар дар Тинкофф рӯй кардаи номаш набуромада ине ки
Челестинков мегӯям. Бо Борис Наримонович. Зинда бошед бародаро, барои донати кардагитон. Исмоилҷон Одилҷонович, ҳазор раҳмат барои донати кардагӣ. Хуб мешид вақте ки донат мекунем бародаро, савол бинависен. Окей, савол доштагӣ бошед, савол бинависен. Саволоро ҷавоб гардем, барои ки оли вақтумон хеле бисёр аст. И чокан мард. Экран мырт. Чего я решил? Экран гирёнае мырдамо. Донати бисёр кардем, экран мырд. Аслиддин Нуриддинович, зинда боши барои донати кардагит. Экран чо када боша? Ман интересный. Экран чо када боша яхиши? Не. Ана гирён шид, хайрат гирён шид. Исмоилҷон дар бораи Атлетико гап зад брат. Дар бораи Атлетико бародар гуфта ки гап зад. Ина экран гирён шид хайрат. Атлетико Мадрид ин сезон хуб гузарондааст бародар. Чӣ хеле ки дидем бозиёда уже сеюм ҷо шудагӣ дар групп дар таблица Барселонара гузашт. Бозиёш беҳтарин аст. 3-4 бозиша тамошо кардам. Атлетико ба Атлетикои Симеоне пештара монанд нест. Симеоне хайрат ки тактикаша автобус алиш кардагӣ. Лидери ҳамин команда дар ин момент Антуан Гризман аст. бисёр мехостам ки Антуан Гризман хича дар Барселона нишон диҳад, не ки вақте ки Антуан Гризман омад дар позитсияи ӯ Лионел Месси боз мекард. Реально да, барое ки Гризман Месси ҳарчун як хел бозӣ мекунад. Стили бозишон як хел ай центр бозиа сар мекунанд, бозиро мекушонанд. Чӣ хел Гризман бозӣ мекунад, мардак боли мада ганда махлу. Вақте ки ай Барселона рафт, ман ганда зиқ шидам, барое ки ҳам ӯ рафта буд, ҳам уже Месси рафта буд. Уже на вақти буданаш дар кор буд. Не ки айҷате ки ойликш баланд буд, барои Барселона ӯро сар дод. Не ки ҳамчун бозингар беҳтарин е Гризман, реально беҳтарин бозингар е. Атлетико Мадрид зуд рафтистай, бозишам хуб шидистай. Дар бозори трансфериам моҳи январам хеле трансфер кард. Фурӯхту гирифт. Як каса ай Брюге гирифт, ай Брюге не Антверпен ки Барселона қачи бозӣ кард дар Лигаи Чемпионо, ҳамон бозингара хариданӣ буд. Номаш камта Вермере ном дора ба фикрам. Позашини ки хуб ай. Ҳамонро кашид гирифт. Хай айҷати молиявӣ бигирем, Атлетико ай Барселона хеле хубтар ай. Барои ҳамин Атлетико гуфти гапо бозиш нормалне. бе бародаро рияти аҷа бихонем ко. Салом алейкум Сбербанк дар экран монда барои чӣ? Барои савол додам бародар, медурой? Савол метӣ. Дастгирӣ мекунӣ, савол метӣ. Ака ҳозираша худа дар куҷо қарор дорӣ? Ма дар Калужская област бародар. Жирона чемпион шуда наметавонад бародар. Барои ки Жирона қувваташ намерасад чемпион шавад. На агар сказкаи Лестер давом кунад, Реал агар яд-се бозии лихорадка кунад бой бута, Жирона нигоҳ накарда ба бохтивои Жирона агар бубура, мумкин ҳо чемпион шуда метавонад. Так бигирем агар то охир агар бига хати Реал мубориза барем, фикр дорам не наметавонад Жирона чемпион шуда.
ژیرونا چمپیون شده نمیتونه. برای سوالو میدونین چه کنیم برادرو. یا بسم الله الرحمن الرحیم. این بارسا سال برام بوی بتا ریال بزنه بس ایموده. ریال بزنه بس ایموده. نه چی با لالیگا ریال وابستگی نداره. این ایدی باش ما همو میگیریم بازی را با قطعا مخلصا برابر میکنیم که گلاونه که بارسلونا دیگه کماندور بوی بتونه که ریال ببره مخاطبی سر گردم و در پیش مخلصا ریال بالام باشه. این خدار کار نیست برادر. لوچی در ریال بوی بتیم نه که لالیگا را بگیریم. لوچی در ریال بوی بتیم لیگ چمپیونا را بگیریم. مودا بوی دادن همه قصول ریال دامو بوی میداد. همه قصول بچه در 10 ساله که وقتی که ارنست والورده بود یا که لوئیس انریکه دیگه ترینر بودن در 10 سال بارسلونا 7 چمپیون لالیگا گرفته. وقتی که همین گپ مسی پیش رفتنش وقتی که همین چمپیونی را جشن گرفتن بعد مسی یک سخن زور گفته بود که شما مخلصا ریال آزم گپای همو در حقیقتا راست برآمده که گفتگی شما مخلصا حاضر ما در 10 سال اخیر که 7 بار چمپیونی گرفتیم شما او اهمیت نمیدید قدر نمیکنید شما فقط لیگ چمپیونا میگین فهمیدی لیکن ما این ریال نده زوره در 10 سال 7 بار چمپیون شدن در لالیگا این ریال رکورد رنگی که باور هر سال در اوج چمپیون میشه شما قدر نمیکنید سالش میشه که برای چمپیونی در لالیگا شما گفتی گپو نگاه میکنید که کی بارسلونا چمپیون میشه نه که اونجا گپ شیدسته فهمیدی بارسلونا در لالیگا اون وقتا باور کن نبود سپرنگ نیست بارسلونا همه را شپیده سر میداد ها در لیگ چمپیوناش کارش برام اومد نکرد چقدر که در ارنست والورده بود خیلی بازی‌ها میگذره بارسلونا قدر نمیکنه چیزا را چیز میگم سپرنیکا را قدر نمیکنه یا که اتسینی نمیکنه برای همین چقدر که بازی قطعی روما گذاشت همه خیلی چقدر قطعی لیورپول رسلابانی بازی کردن bez خاراکتر فهمیدی اتاک در بارسلونا دو موسمی که همو دا باید لیگ چمپیونا رو میگرفت ارنست والورده ترینری بد نبود ارنست والورده ترینری سوز بود پروسته برای همون لیگ چمپیوناش هم خیلی پریدن دو بار که هم خیلی پرید برای همین گرفتن شد قینده کار کردن در بارسلونا برادر همچون ترینر شدن بارسلونا گنده قینده اما چه در وقت ارنست والورده بلد زور باز میکرد کمان در ریال خیلی سستف هم زور بود در وقت ارنست والورده مسی کمتر یوش بود دیگرش نرمالی بودن برای همین قدر کم در کره قدر خیلی با همین تمام کنیم چیز بیا چی گفت بارسلونا وینیسیوس پدری و والورده پدری کنش نه پدری نیاز که در بازی باشه چه بازی را پیش میبره اگه خیران یک کس مینادوری کرد که رحمت که میگه برای مخلصای بارسا افیر میکنید شما ما را رنگی ارنست والورده میگه کو قدر کی مسی گفته لالیگا ما را قدر نمیکنید شما ما را قدر نمیکنید برادرو چه افیر میگذارم برای شما مینان میکنید شما ما را قدر نمیکنید حالی روز میشه که با قدر ما را میرسه گفتی هم مسی با قدر لالیگا میرسه دکرای ریالتیجی در یک سال یک بار ویدیو میبره اما برای شما هر روز ویدیو کرده ترانسفر ما در تلگرام بود در کانال داریم که خبرها رو با زبان تاجیکی تیز میرسونیم خودم گپ میزنم در اونجا پرامو افیر میگذارم پیش بازی بعدی بازی ها در برای بازی گپ میزنم کاری آسان نیست برادر خیرات که یک کس مینادور شید لوئیس انریکه در این moment بارسلونا را هیچ که رنگ پیشینه کرده نمیتونه برای که بارسلونا عجیت مولوی
наметона состава наметона карда. То вақте ки состав соз набоша, Барселона пеш намерава. Фаҳмидеси? Ба ду пирхар Барселона хиёл ки соз боз мекуна, ё ки ду се кас дигар аренда гирифти Барселона соз мекуна. Соз мешавад, не бародар. Барселона бояд трансферои нормале кунад, бозингарои ёштар биёяд ки опыт дошта бошанд. Дар ҳамаи мавқеъ, ман як мавқеъ дар назар надорам, дар ҳамаи мавқеъҳо. маза гирифт бародаро. ба ҳамин эфира тамом кунем, 11 минут дига хай гап занем, ба ҳамин тамомш кунем эфира. реально маза нест. чӣ хеле гуфтам, динам шаб бозиро тамошо кардам, телевизор ои мондум, шамол задай билем. ака ҳамин состави хто монди айни мо ай то осмон ай худуд минатдорем. айнан ҳамияи мо ай замин то осмон ай худуд минатдорем. не ҳастам бародарое ки ҳама вақт дастгирӣ мекунем. ман ягон чӣ намегум. ман чӣ хеле ки ҳаста гуфтаистам, канали барсатиҷӣ бо мухлисои Барселона зиндаи мухлисо ки набошанд, ин канал дига беҳудаи пеш бурдани канал. просто гапша мегум да. вақте ки медурем ҳар як видеои Барселонаро тамошо мекунем, просто лайка биҷихем. лайк барои мо ягон фоида намерад, просто ҳамин видео рекомендатсия меравад, дигар мухлисои Барселона мебинанд. вақте ки дигар мухлисо ки ҷамъ шуданд, чӣ мешавем, канал пурқувват мешавад. дар ин канал просто дута жалоб дора барои ҳамин хеле. аз ҷиҳати ҳам абзораи шумо, аз пишти абзораи шумо канал жалоб гиштаги. мегӯем голоро монем, голоро монем. ҳай иншоалло пага видеоро интизор мешем да. саволам дига айдонат наомад ки хеле дар экран бирояд ки рақс кунад. номушке акулача бирояд рақс кунад. вале ман дар экран дига акулачаро мемонам. дар экран ё кира мемонам, ё ки Брейтфейта мемонам, ё ки Лук де Йонга мемонам ки бирояд рақс кунад дар экран. ё ки қадами Қурбона мемонам. вақте ки донат мекунем, қадами Қурбон бирояд рақс мекунад. шӯхӣ мекунам. ягон бозингари Барселонаро мондам дар куре просто. вақти донат мекунем. акулача мадам ақула мебирояд рақс мекунад. вале бисёриятон просто донаткуниро намедонем чӣ хеле. а так-то просто донатия чӣ менависем? номуше донатиаларес донатионалалец менависем дар чиз сурати зардак дорад. дар чӣ мегӯям, дар Apple Store кадоми iPhone дошта боша ё кадоми Android дошта боша, дар Play Market менависем донатион, ҳамон приложениеш мебирояд. приложениеш скачат мекунем. барои донат кардан, барои тамошо кардани дигаро дастгир кардан осонтар меғалтада. савол додан осонтаре. барои ҳамин скачат кунем. вале мумкин дар Telegram канал фаҳмонам чӣ хел кардан дар куре. агар ки ака бахшине ки дар сезони безеб эфиркунӣ сар кард тобистон, не мо эфир вабшта мекардем, просто вақт набуд барои эфир кардан. фаҳмидеси кору барои бисёр буд. барои ҳамин мо аввалам пешам эфир мекардем, просто хеле бечиз мекардем. эфири простое пеш аз санксия буд. фаҳмидӣ? او канал пеш аз санксия буд. ютуб худаш чӣ дошт? донат дошт официалӣ. фаҳмидӣ? онҷа донат мекардӣ ё ки дастгирӣ менависта уҷа наистагӣ. фаҳмидӣ? мекардӣ худаш автоматики дастгири савол мерафт. айҳози вақте ки санксия шудагия киштагия ҳамора донат қати ҳама истифода бурдагия. ба ин хеле состав пастав мебурӣ. ира стрим мегӯям бародар. ира дига уже эфир намегӯям, ира стрим мегӯям. барое ки дар рӯи экран лубочиро мебурӣ, чахчах мекунӣ, дар бораи лубочи гап мезанӣ. вақте одам донат мекуна, ҳама мебурояд. шуморо просто намефурад ки шумо просто ҳамон акулачаро нағз намебинед. намефурад ки акула бурояд дар рӯи экран рақс кунад. фаҳмидӣ? акула ки рақс кунад, шумо бадбинед да, бад мебинед акуларо. намехиратона акула буд. ака ҳами доната чие фаҳмонед? худам ҳар рӯз топа мегирам. донат бародар барои одамое ки эфир мегузаронанд. фаҳмидӣ? стрим мегузаронанд. фаҳмидӣ? не хеле ҳаста ин чизо дар ҳамаи ҷо пеш рафтагия. просто мо тоҷико ин чиза намедонем. донат
просто Play Market медрои App Store Donut менависи худаш мебуроя. Як D кадаги англиси зарде. Скачат мекни. Барои ами вақте ки стрим мегзара бародар, мо ссилка дорем дар описания. Ссилка медрои официально ки дар мо Donut уже официально дар мо подписаться мекни MG0777 ҳамин бар канали Барсатиҷия. Ҳам подписаться мекни. Вақте ки савол доданӣ бошӣ, штоби саволу дар рӯи экран буроя, ҳамунҷа медрои 50 рубл менависа, 50 рубл саволта танг менависи, тап рӯи мекини дар рӯи экран номот мебуроя, номта даоҷа худ чӣ хеле форат менависи, номта менависи, чӣ хеле форат менависи, саволта менависи, чанд сум ки хоҳӣ барои дастгирии канал рӯи мекини, савол динг мебуроя, савол дар рӯи экран мебуроя, мо мебинем, саволта мехонем, ҷавоб мегардонем. Ана ира Donut мегӯям бародаро. این چیز در همه جا پیشرفته است. بسیار با فکر مخلصان میدونند چیه Donut اخیر. برای که یکم سال نیست، 5 سال 6 سال اخیر این Donut رفته است پیش همه. برای بازی اینتر میامی و الناصر چی گفتن؟ ام خودم انتظارم بازی را تماشا کنم. ریال انتظارم که بازی چه میگذره. خیلی میبینیم حال رونالدو نیست، بازی خدا میدونه چه میگذره. میگه که اکاجم چند مورشید سوال میتونم جواب نمیتونم رونالدو یا مسی برای گفتم Donut برای میگی سوالش رو در روی اکران برای ما بینم رونالدو یا مسی مرا بازی مسی مخوله ایران نشدیم چی و лайкош بسیار просмотрош кама идита жалоб доште наофаҳмидем жалоб гирифтаги канал бародар ай пишти амо обзоре ки вақти обзор мекардем голои Барселонаро мемондем ай Ла Лига падавати Ла Лига ду жалоб заде барои Tapas Fromat то моҳи апрел жалоб дорем аки худо мегӯем то моҳи апрел жалоб буд чаро срок киш бо то вақта бо яке то вақт дар Лигаи Чемпионот пеш мерем яке то моҳи мая иншоалло бозиҳо пеш мераванд хайр интизорем хайр ба ҳамин тамомош кунем бародаро чото маза гирехтагия реально ҳазор раҳмат одамое ки Donut кардан барои дастгиритон зинда бошем обод бошем то Donutҳои дига гуфти гапҳо боқӣ дар паноҳи Аллоҳ худтонро нигоҳ кунед бародаро дар киҷое набошед эҳтиёт кунед худтонро